3 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба шаҳри Норак ташриф оварданд. Бо зидди сарвари давлат бо шиносоӣ бо рафти навсозии нерӯгоҳи Норак ва баъди таҷдид ба истифода додани агрегати чорум оғоз ёфт. Иттилоъ дода шуд ки корҳои таҷдиду навсозии нерӯгоҳи обии Норак соли 2019 оғоз гардида барои анҷоми корҳо маблағи умумии 35 миллиону 193 ҳазор евро равона карда шуд. Агрегати навсозшуда бо пахши тугма аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фазои тантанавӣ ба кор дароварда шуда. Кори бо эътимоди агрегат бо гузоштани танга дар болои он ҷавобгӯи талаботи стандартҳои байналмилалӣ арзёбӣ гардид. Иқтидори тавлиди гидроагрегати чоруми нерӯгоҳ баъди навсозӣ дар як шабонарӯз ба 8 миллиону 266 ҳазору 519 киловаттсоат нерӯи барқ мерасад. дар нерӯгоҳи Норак дар назар дошта шудааст ки марҳила ба марҳила ҳамаи гидроагрегатҳо иваз карда мешаванд ва иқтидори ҳар як гидроагрегат ба 40 мегаваттӣ зиёд мешавад. Гидроагрегати кӯҳна пеш аз таҷдид аз ҳисоби солҳои тӯлонӣ кор кардан, аз ҳисоби фарсудашавии баъзе қисмҳо, хусусан қисмҳои печакҳои статор ва ротор иқтидори пурраи лоиҳавиашро гирифта наметавонист. баъд аз таҷдид гидроагрегат иқтидори гумкардаи лоиҳавиашро 40 мегаватт иқтидораш зиёд шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулон супорӣ шуданд ки дар доираи лоиҳа корҳои навсозии дигар агрегатҳо ва таҷҳизоти техникиро бо сифати баланд ва дар муҳлатҳои муайяншуда ба анҷом расонанд. айни ҳол марҳилаи якуми корҳои навсозӣ дар нерӯгоҳ идома дошта, дар доираи он таҷдиди 3 гидроагрегати дигари нерӯгоҳ, таҷҳизоти асосӣ ва ёрирасони он, ивазнамоии 27 крани борбардор, навсозии 3 ҳалқаи барқии комплекси зеризаминӣ, ивази лифтҳо, таъмири дарбандҳои бефи поён, таҷдиди дарбандҳои куравӣ, навсозии стансияҳои насосии нерӯгоҳ, таҷдиди системаи идора ва назорат ба анҷом расонида шуда, дар маҷмӯъ нерӯгоҳи Норак тақрибан мавриди навсозии куллӣ қарор хоҳад гирифт. Миннатдоригии худро ба пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо ҷавонон дар ин хел лоиҳаҳои бузург кор ва фаъолият кардем. Таҷҳизоте ки шумо дар инҷо дида истодаед, сатори гидрогенератори гидроагрегати оянда мебошад ки мо тасмим гирифтем то охири соли оянда ба пуррагии агрегати ояндаро ба итмом расонем. То имрӯз дар доираи лоиҳа ба ғайр аз пурра навсозӣ гардидани 2 гидроагрегати нерӯгоҳ ҳамзамон дастгоҳи тақсимоти кушодаи 220 ва 500 киловолта ба дастгоҳи тақсимоти пӯшидаи элегазӣ иваз карда шуд ва анҷоми ин тадбир сифати истеҳсол ва хизматрасониро беҳтар гардонидааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин ҷо бо раванди корҳои иҷрошуда дар дарбанди курравии гидроагрегати рақами 4 шинос шуданд. Дарбанди курравӣ қисми асосии гидроагрегат ба ҳисоб рафта ҳангоми кушодани он об вориди камераи спиралӣ мегардад ва ба воситаи чарха гидроагрегат ба даврзанӣ медарояд. ҳоло дар иншоот корҳои омодагӣ барои навсозии гидроагрегати навбатӣ бо ҷалби кормандону мутахассисони ширкати Андриц ва зерпудрачии он ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷиксгем идома дорад. ман навбатдори маркази идоранамоии нерӯгоҳ Абдуллоева Сурайё. мо имрӯз хурсанд шудем ки ҷаноби олӣ ба нерӯгоҳи Норак ташриф оварданд. мо аз наздик бо ҷаноби олӣ ҳам суҳбат шудем. мо шукрона аз истиқлолият, шукрона аз пешвои миллат мекунем ки дар чунин як корхонаи стратегӣ кор мекунему бо дастгирии ҷаноби олӣ ки занону духтаронро дастгирӣ мекунанд. имрӯз мо дар ин хел ҷойҳои ободу зебо кор мекунем. ғайр аз ин дар нерӯгоҳ корҳои навсозӣ дар дастгоҳҳои гидромеханикӣ, иншооти гидротехникӣ, ивазнамоии автотрансформаторҳо ва назорати сарбанд аз тарафи ширкатҳои дохилию хориҷӣ идома дорад. ёдовар мешавем ки гидроагрегати якуми нерӯгоҳ баъд аз навсозӣ 24 октябри соли 2022 бо иштироки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор дода шуда буд ва ҳоло бо иқтидори 375 мегаватт фаъолият дорад.